текут года. Бурной молодость была, отец твоя. Под восточным солнцем добрая душа. Ты с судьбой играл в решку и орла. Жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб 100 лет вы жили с мамой. Жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб ты с нами был всегда. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Твое слово главное у нас в семье. Ты родной в Самарканде и в Москве. А для внуков деда Боря лучший дед. С гордостью он мудрый им дает совет. В жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб 100 лет вы жили с мамой. В жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб ты с нами был всегда. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без да. Доимо шукри Худо кун, ту агар дорӣ падар, зери пояш саҷдаҳо кун, ту агар дорӣ падар. Ассалому алайкум, бинандаҳо, тамошобинони азизи мо. Имрӯз ҷамоаи табрикотии Шаҳнон дар деҳаи Оҳалики шаҳри Самарқанд барои табрик кардани ҷашни зодрӯзи Шавкат бобо омадем. Аз номи фарзандони азизашон, аз номи Суръадака, Рифадака, Санадака, Масрабака ва албатта модари азизро дар ин рӯзи хурсандӣ, ки чанд рӯзи қабл зодрӯз доштанд, падар модарро дар ҷашни зодрӯзҳояшон табрик мегӯем. Ҳамроҳи шумо азизон ба ҳам мебинем. Бо мо бошед, мо оғоз мекунем. Рафтем. Твое слово главное у нас в семье. Ты родной в Самарканде. Падарони азизи деҳаи Оҳалики мо, ҳамаи шумоёнро ба имрӯза рӯзи зодрӯзи Шавкатамак хуш омадетон, қадамҳоятонро болои дида мегӯем. Албатта, мо имрӯз боиси сарҷамӣ барои табрик кардани ҷашни зодрӯзи Шавкатамак омадем. Албатта, мехостем Шавкатамакро ба наздамон таклиф кунем. Марҳамат, якта барояшон қарсаки самимона мезанем ва албатта Мавзуда хола, шумо шумо наздиктар местед. Марҳамат. Шавкатамак, зодрӯз муборак! Рӯзи таваллудро, мелоди умрро бароятон муборакбод мегӯем. Мавзуда хола, Шавкатамак имрӯз чанд сола шуданд? 18 сола. Ана, як қарсак занем. Ташаккур, ҷашни 18-солагӣ муборак! Ҳозир фарзандон гуфтанд, ки 2 рӯз пеш модарам 17 сола шудану падарам 18 ба даромайсем. Бигзор ҳамеша сиҳат саломат бошад, ҳеҷ вақт касал нашавад. Мана мо он ба ҳамин дараҷаҳо расидагион ба сабабчи инсонҳо падар модари мо ҳастанд. Дуоҳояшонро гирифтем ва ҳама орзуҳои дили худ расидем. Бо дуои некашон сарфароз ҳастем. Албатта ҳама мо хушбахт ҳастем, хонадон дорем, хушбахт фарзандҳо ва албатта оилаи накӯем. Ҳазор раҳмат барои падарам, барои модарам. Имрӯз шумоёнро аз номи фарзандони азиз, аз номи ҷигарбандонатон, аз номи Суръадака, Рифадака, Санъадака, Масробака табрик мегӯем. Гуфтанд ки мо хурд будем, чор писар, чор паҳлавони хонадон. Кору бори мо фақат анами хонадон ва албатта шӯхӣ кардан буд, лекин ягон маротиба падар модар моро дашном намекарданд. Модари мо фақат барои мо мегуфтанд ки Худо кунад ки барори коратро диҳад. Падари мо дуогӯи хонадони мо ҳастанд. Меҳнати ҳалолашон ки моро калон карданд, хононданд, аз ҳама пеш ба воя расонда соҳиби касбу ҳунар карданд. Бо ҳамин дуои некашон ба ҳама орзуҳои худ расидем. Мегӯянд агар хоҳӣ шави сарвар, дуо гир аз падару модар. Агар хоҳӣ шави сарвар, дуо гир аз падару модар. Биёбӣ бому ному дар, дуо гир аз падару модар. Сиёҳ абри ҳама ғамҳо парешон мешавад ҳар сӯ, бихандад бахти ту яксар, дуо гир аз падару модар. Мавҷуда хола, пайғамбари Худо ҳам гуфтанд ки агар се соҳиби духтар бошед, соҳиби ҷаннат мешудед. Барои шумо сени чор духтар дар хизмат ҳастанд. Аз номи чор ана ҳамон духтарон, келин подшоҳо шумоёнро табрик мегӯем. Дар сари фарзандон, келину набераҳо дуогӯ шуда гардидагар, онҳо аз ҳама инсони бой ҳастанд. Ҳозир чӣ хеле ки бо як хурсандӣ гуфтанд ки мо дар зиндагӣ ягон ғаму ғусса надорем. Чо гуфтам ба дар сарамон падар сиҳат саломат, модар сиҳат саломат, кор дорем. Албатта ина бинед ки пеш аз соли нав хонадонамо ҳар сол байрам дорад. Ҷашни зодрӯзи ҳам падарама ҳам модарама ҷашн мекунем. Барои мо аз ин ҳам бахти бебаҳо набудагист. Барои дадаҷонам ҳазор раҳмат гӯед ки барои мо фақат меҳнати сиёҳ карданд, меҳнати ҳалолашон ки мона калон карданд. Дар ду дунё сарбаландам аз дуоят эй падар. Ман китоби ноби пандам аз дуоят эй падар. Як қадам аз гуфтат берун намондам пои худ, назди ёрон арҷмандам аз дуоят эй падар. Гар ту бошӣ дар барам чун кӯҳсорони диёр, аз баландиҳо баландам аз дуоят эй падар. Албатта Шавкат Худо кунад ки ҳамроҳи Мавҷуда хола ба зиёрати Каъбатилло насиб кунад. Ана ҳамин кошонаи зебо омада шумоя аз зиёрати Каъбатилло омадсиготумо пешвоз гирифта. Аз он рӯз ҳоҷиёнамо ҳоҷибобо гуфта табрик кардан барои аҳли деҳа насиб кунад мегӯем. Ҳозир бошад барои шумоён дар рӯи дунё аз ҳама китоби қиматбаҳотарин ки тамоми рӯи дунё тан гирифт, китоби Қуръонро пешкаш мекунем. Худо кунад ба зиёрати Каъбатилло ҳар дуяти шумо насиб кунад. Боз шуморо табрик кардан барои мо насиб кунад мегӯем. Марҳамат, пешкаш мекунем. Зодрӯз муборак. Чанд сол шуд ҳамроҳи Шавкат якҷоя ин оилаи хушбахтро барпо кардагитон ба? 46 сол. Қариб 50 сола. Худо хоҳад 50 солагия ҷашн гирифтан насиб кунад. Шавкат зодрӯзашон тирамо қариб зимистон будааст. Аз они Мавҷуда хола. Чанд бор гул тӯҳфа кардед? Рӯзи тӯям не? Рӯзи тӯям нашудагӣ буд ме? Рӯзи тӯй шудагӣ бошад агар. Албатта мана аз имрӯз анъана мекунем. 8 март рӯзи зодрӯз, кай вақте ки хурсандӣ аст, як гулдаста шумо қарз аз Мавҷуда хола. Росташ? Албатта ҳозир гулдастаи худашонро месупорем. Бардам шудаёнашон месед. Хеста барои Мавҷуда хола худашон месупоранд. Марҳамат, як қарсаки бахват мекунем барояшон. Зодрӯз муборак. Хел Мавҷуда хола ба. Муборак бошад. Шавкат мана 50 солагии тӯй қариб. Қариб 50 солагии тӯй. Дар вақтҳои қадим хел тортбурӯй, хел маросимҳо набуда, имрӯз ҳар дуятон фақат. Якҷоя шириниро мебурем. Бигзор дами пирӣ ва давлати пириро дидан барои шумоён насиб кунад гуфтанд. Албатта ҳар дуятон ҳоҷиёна ва ҳоҷи бобо дар сари фарзандон сиҳат саломат шуда гардед гуфта, албатта шириниҳоро мебурем. Пеш аз он бошад дар ин ҷо албатта портрети калонтарин аст барои ҳар дуи шумоён набераҳо тақдим мекунанд. Марҳамат, портретро пешкаши онаҷону бобоҷон мекунем. Муборак бошад. Дар ҳама ҷо, дар тӯям, дар рӯзи хурсандиям ҳамин торт тайёр шавеш қинчо ки ва ширинда. Ҳозир бошад, пеш аз ҳамон тортҳо суханҳои ширини шумо шунавем. Ассалому алайкум, меҳмонони гиромӣ, хуш омадед ба ин даргоҳи моён. Нури дида тоҷи сар. Илоҳим хӯҷаин калон шаванд, хушапир шавед. Чӣ нияте доранд, ниятакошума илоҳим расанд. Шуморам хушапир шавед. Бачияком чӣ нияте доранд, ниятакош барасанд. Мана ҳурмат кардиян, иззат кардиян дадаи биёшуна. Худо иная ҳурмат куна, иззат куна. Чӣ нияте доранд, ҳам ниятҳошун келинакомам, писаракомам, ниятакошун барасанд, хечу тавору авлодоям. Раҳмат. Раҳмат, саломат бошанд. Торт тайёр шуд ми? Биёретон наздиктар. Марҳамат, шириниро мебурем. Хуш. Марҳамат. Понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло в календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле. Ничего просто быть возле тебя. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать, чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Зодрӯз муборак, рӯзи таваллудро муборакбод мегӯем. Ҳозир мана як қадор шуда ҳама хешу таборон дар инҷо наздик ҳастанд. Мехостем суханҳои табрикотиро аз шумо шунавем. Марҳамат. Хуш омадед даргоҳи додарам ба ҳар қадамҳои мурд омадем. Нури ман аз ин фурсат истифода бурда додари азизамро табрик намудам. Ба ин кас фақат сиҳат, саломатӣ, умри дароз, пир шаванд, пири соғлом шаванд, ҳузури ҳаловати мевараи эвараи чевара бинам. Акам ҷудоям вақти вай бахтнок, чунки 4 писар дорам, 4 духтарам надоштам ки 4 та келин гирди акама парвона. Аз духтарошонам наз мебинам келиноя. Илои ман чӣ гуфтам, ҳамин ҷиянакҳои ман келинаком кати пир шаванд, хушапир шуда ҳами невара эвара черавара бинам чӣ хел ки анами падарма иззату ҳурмат мекунанд, инаам илоҳим келиношун вошун ҳама ҳами хел иззату ҳурмат кунанд. Як умр пишти фарзандам рӯзакҳои нағз бинам. Келинам акамам, келинам ҷудоям падар Аҳмад нағз нигоҳ мекунанд. Ҳами аммам нағз нигоҳ карданд, дадамам нағз нигоҳ карданд. Худои меҳрабон ман пишти келинакошун орзуи ҳавасошона гисияд. Илоҳим як умр ҳам якотон соғ боше, саломат боше. Хунякон мо фақат ами рӯзакҳои мурод ба ҳамдигария дидорбинӣ кунем. Раҳмат, саломат бошад. Марҳабат. Ассалому алайкум, ҳаматон бахт шоҳидетон хоним Мулакева. Мулакаҷон, сад бодаред, ҳавсунам кати хуша пешетон, ҳузури фарзандоя бинетон, невара, эвара, чеваро боям Худо меҳрибон лоиқ бинад. Ҳама вақт бо ҳамхел садсолагиётонам пешвоз гирем, бо ҳама дӯстакотон ҳамхел ҷӯёру ҷӯроҳо гирди дарсахонатон бошинанд. Ҳамеша соғ саломат гардетон. Келин подшоҳо. Чорта келин дорем гуфта. Ҳажда хола, чорта духтара таклиф мекунем миёнатон макун. Марҳамат. Калом. Албатта хонаводаи сурат ака. Марҳамат. Ассалому алайкум, меҳмонони гиромӣ. Лутф фармоед, ман аз ин рӯз истифода бурда муламакам Бимлоҷонамро бо рӯзи зодрӯзашон ва юбилеяшон табрику муборакбод мекунам. Илоҳим сад бадари диётунам саракон ба соғ боше, ҳама вақт шоду хуррам боше, ҳузури имоона, ҳузури невароя бине, тӯю тамошо, невара, эвара, чевара ҳамаша бине. Илоҳим соғ саломат боше, сарон ба ҳеҷ гоҳ касал нашавед. Мекутун ҳозир бараси афштимун ҳама ба насиб куна ҳамин рӯзо. Ассалому алайкум ҳаматон ба мулама Бимло, илоҳим сад бадре сад баҳора бине. Табрик мекунем туна таги дил ҳаматона, муборак шавад. Ассалому алайкум, меҳмонакои азиз, хуш омаде ҳам якотон ба даргоҳи мо. Ман аз ин фурсати пурқимат истифода бурда муламакум ва Бимломро бо рӯзи зодрӯзашон табрику муборакбод менамоям. Ба инҳо аввало умри дароз, ризқи фароз мехоҳам. Ҳеҷ вақт якотон касал нашаве, сарим он ба ҳама вақт соғ саломат гарде. Ҳузури бачиякотуна, неваротуна, ҳузури моона дида гарде илоҳим. Сад ҷону дили фидоӣ, як муддаои модар, фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар. Аз савлату зи шӯҳрат гар бар фалак занам сар, таъзим мекунам боз дар пеши пои модар. Раҳмати калом. Ассалому алайкум, меҳмонакои азиз, хуш омадед ба даргоҳи моён. Илоҳӣ муламакум сад бадроя, садсола шаванд илоҳӣ. Духтари канҷа гирифт. Бимломте хушапир шаве илоҳӣ муламак. Ҳама ниятакотун барасе, саримон ба соғ саломат гарде. Эй падарҷон, хоки поят мешавам, вақти пирӣ ман асоят мешавам. Бо ҳама дору надори зиндагӣ рӯи ҳавли кафши поят мешавам. Илоҳим садсола шаве. Кадомашон сар мекунад? Марҳамат. Ассалом, эй миллати ҳимматбаланд, ассалом, эй дӯстони арҷуманд. Бо қалбҳои пурмеҳр имрӯз мо меҳмони ин диёри дилписанд. Ассалому алайкум, меҳмонон ва мезбонони киромӣ, хуш омадед бар хонаи мо. Ман аз ин фурсат истифода бурда бобоҷонамро бо рӯзи шукронагиашон, яъне бо рӯзи зодрӯзашон табрик мекунам. Бобоҷон, илоҳо садсола шавед. Дар сари мо невараҳотон соғ саломат буда, онаҷонам ки хушапир шавед. Ман онаҷонамро ҳам табрик мекунам, чунки аз сина кафта беш зодрӯзи онаҷонам буд. Онаҷон, илоҳо садсола шавед, чизи вақт дарду ғам набинед. Меҳрибонам, ҷоним дадам. Tashvishlar bilan ovora bo'lib, sizni har kuni bir quchib aytish kerak bo'lgan so'zni aytolmagan esi yo'q kechiring. Men sizni judayam qattiq yaxshi ko'raman. Borligingiz bizlarga tortib, kimim bordir padardan ortiq, hol so'rmadim o'zimdan ortib, Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam, to'xtatolmas ko'z yoshin odam. Jon dadama, mehribon dada, sizni juda qattiq yaxshi ko'raman. Jonimga do'st qadrdon, ko'rmasam ko'ngil vayron. Tabarruk dadi inson himmatimsiz onajon. Farzand deb dard tortganim, to'rt tomonga chopganim, bu dunyoda topganim savlatimsiz onajon. Rizqim qator berilgan, yurakka dard berilgan, onam bor deb kerilgan, savlatimsiz onajon. Sizsiz bosh yurak, sizsiz tirak kerakmas, eh farzandingizga jannat kerakmas, jannatimsiz onajon. Bobo tabrik mekuna onam kes шаб пир гарде, сари фарзандатон ба соғ саломат гарде, бо як бор табрик. Ассалому алайкум, меҳмонони азиз. Ман имрӯз бобоямро табрик мекунам. Илоҳим сад бадаре бод, дар рӯзи тӯямон сарбар шавед. Илоҳим онам ки хурша пир шавед, табрик мекунем. Илоҳим сад бадаре. Раҳмат, саломат бошед. Мавзӯхола хатнатояшон гузаштага. Ин кас аллакай намёк кайсен ки келин тӯйба. Худо хат сарубар шуда набера келинҳо овардан насиб кунад. Марҳамат. Бобоҷон, онаҷон, табрик мекунам. Илоҳим садсола шавед, сари неваро ба соғ саломат гарде, онам ки хушапир шавед. Раҳмат, ташаккур. Албатта ҷиянашонро таклиф мекунем. Марҳамат. Марҳамат. Салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо меҳмонони азиз. Аввалан бор ман аз самими қалбам бо ин рӯзи зодрӯзатон, бо ин рӯзи муборакатон, бо ин рӯзи умматшудагиятон аз самими қалбам табрик ва таҳниятҳо мегӯям. Шуморо бо ин рӯзи зодрӯзатон аввалан бор мо хешовандони азиз барои табрик гуфтан дар ин сари дастархони пур аз нозу неъмат мо ҷамъ омадем. Намак дар комҳо ширинтар аст аз шаҳду шакар гардад. Ҷигарҳо хун шавад то як писар мисли падар гардад. Падар аз шавқи дил дар кӯдакӣ дасти писар гирад, ба умеде ки дар пирӣ писар дасти падар гирад. Сафедори баланд як нуқтаву сад барги тар дорад. Писар дар кӯи ишқ афтад, чӣ парвои падар дорад. Худоё шукр ки шумо як не ду не чор то писар доред. Шумо аз ҳама падарҳои беҳтарини деҳа, аз ҳама фахр карда гардед, меарзидагии инсон ҳастед. Ҳамеша соғ саломат бо боз сад баҳори дигарро бинед, дар сари авлоди сидиқ фоз соғ саломат гардед. Ба диққати ҳамаатон ташаккур. Ташаккур, ташаккур мегӯям барои шогирди азиз, ҳазор раҳмат. Марҳамат, боз набераҳо. Бо ма табрик мекунам, сад бадрая, онам ки хушапир шаванд. Аз номи набераи азизатон марҳамат, ангуштарини тилло барои онаҷони азизашон қабул кунед. Зодрӯз муборак. Гӯшворҳои тилло будаса ҳузур. Марҳамат. Табрик карданатон мумкин аст. Келинҳо оғӯш кардан. Шавкадавак ҳамроҳии ҷӯраҳо. Мана дар ин ҷо як гурӯҳ хешу табор, наздикон, ҷӯраҳо ҳастанд. Якта сурат мемонем. Албатта, якҷо баъд мерақсем. Марҳамат, Сурадака, Рифадака, Санадака, Масрабака омада табрик карданатон мумкин аст. Оғӯш карда, марҳамат. Сурадака, кане? Инсонӣ падар хуршед, падар маҳтоб, падар як ахтари ноёб, падар соҳил, падар дарё, падар чун гавҳари камёб, падар борон, падар тӯфон, падар сар бисари дарбон. Марҳамат, аввалҷонҳои азиз, падарон, ҷои ҳамроҳии Шавкадавак акнун мерақсем. Баъд аз он бошад, барои модарон сурудро берун ба мемонем. Ҳозир якта ҳамроҳи падарон якта рақсем, ин лаҳзаҳоро ба таърих муҳр созем. Марҳамат. Албатта, аз номи ҳамсинфон. Дӯстони гиромӣ, меҳмонони азиз, имрӯз дар ҳаққи мана дӯстамон Шавкатҷон чӣ қадаре гап занем, кам аст. Яке аз фарзанди беҳтарини деҳа, яке аз намоянда ва шахсе ба иззату ба ҳурмати мо байни ҳамсинфон ин Шавкатҷон мебошад. Имрӯз Шавкатҷони дӯсти мо 72 сола аст. Ҳафт зимистону ҳафт баҳор, ҳафт тирамоҳу ҳафт тобистонро дидааст. Ин ҳазил не. Баробари ин фарзандони хеле ширине дорад, ки ин фарзандон дар байни мардум, дар байни деҳаи одамони деҳаи мо ҷои муҳимро ишғол карданд ва ҳар як кас бо дидани чунин фарзандҳо фахр мекунад. Ман як орзуе доштам, ки ҳамон набираҳое ки Шавкатҷон доранд, набираҳои ширин, ана боз соҳиби ибораҳо мешаванд. Инҳо ҳам монанди Шавкатҷону падаронашон дар ҳурмати иззати халқи мо, дар хизмати халқу ватан бошанд. Имрӯз аз номи тамоми ҳамсинфон Шавкатҷонро табрику муборакбод гуфтам, ба ӯ сиҳат, саломатии бардавом, ризқи бардавом, дар хонадон дастархони пурру паймон ва инчунин тамоми хушиҳо, тамоми некиҳои зиндагӣ ба аҳли оилаи инҳо ёр бошад. Илоҳим, Шавкатҷон 100-сола шавад, мо бояд дар 100-солагӣ дар атрофи мана ҳамин хел дастархони пурру паймон 100-солагии ин дӯстамонро пешвоз гирем. Соғ бошед, доимо саломат бошед, дӯстони азиз. Ба ҳамаатон раҳмат. Ҳазор раҳмат, ташаккур мегӯем барои чунин суханҳои самимӣ. Аз номи ҷиянҳо Раҷабаямак мехоҳанд табрик гӯянд. Барҳамат. Меҳмонон ва ҳамдирони азиз, иҷозат фармоед, ман аз ин фурсат истифода бурда амакамро бо ин рӯзи таваллудашон аз самими дили худам ва аз номи аҳли авлоди Сиддиқҳо табрику муборакбод намуда, ба ин амакам янгамлон умри дароз, ризқи фароз орзуманд. Мехоҳам, ки ҳамеша пурша пир шаванд, пир шаванду пири соғлам шаванд. Намак дар хунҳост, ширинтар аз шаҳду шакар гардад, ҷигарҳо хун шавад, то як писар мисли падар гардад. Падар аз шавқи дил дар кӯдакӣ дасти писар гирад, ба умеде ки дар пирӣ писар дасти падар гирад. Ҳамин раҳмати дуюмро мегуфтам, ки ҳамин раҳмат зани Шавкатҷон ба ҳамин як аммам ноя ҳамин хел ҳурмати иззат ки ниё кардиям. Боро савай илоҳи, ман мехоҳам, ки ҳамаи келинҳо синголи ҳамин янгамлон ҳурмати иззати калоная ҷошба монда, чӣ хизматошон бошад, кунанд. Илоҳим пир шавед, пури соғлам шавед. Раҳмат. Раҳмат, саломат бошад, ташаккур мегӯем. Ташаккурам ки дар бобати дӯстӣ, ҷӯрагӣ, хешу табор падар шеър асту боҷаба нест. Шеъри лоиқа каме вайрон кардем, узр мепурсем. То тавонӣ боҷаҳоро гум макун, боҷаҳои меҳрабонро гум макун. Дар ҷаҳон бебоҷа гаштан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун гуфта, албатта аз боҷаҳо суханҳои табрикотиро мешунавем. Ҳар дуятон биёед кане наздиктар, марҳамат. Ассалому алайкум, меҳмонони азиз, хуш омадед. Ман имрӯз дадам 72 сола шудам. Худо умри додагия бо ҳамин ки дигар бинам, невараякошона тӯюш ва сарубар шаванд. Ҳамон вақт бием ки диёшон хушу хурсанд, димоғчоқ ки рӯз гузаронанд. Зодрӯз муборак бод. Раҳмат, саломат бошанд. Марҳамат, як ҷои ҳамроҳашон расм мегирем ва бошад суруд мебарем барои амакҳо, барои падарони азиз. Марҳамат, як суруд мемонем ва албатта ҳамроҳии оила расм мегирем. Ассалому алайкум, меҳмонони азиз, ассалому алайкум, модарони меҳрубон. Ҳамаи шумоёнро ба имрӯзи зодрӯзи падари азизи хонадон Шавкат ва Устохола хуш омадетон мегӯем. Доимо гуфтам ки холаҷони дӯстдоштатаринам ҳамин ҷо ҳастам. Махмалхола, ба ҳурмат шумо даромадем. Бояд ки сухани табрикотиро шунидем, лекин хафа шудам ки шумо мана номамо фаҳмида набаромадам. Худашон гуфтам ки пешки хонадон аз они ӯ кас. Барои ёнашон пули одам буд, хеста баҳзо шинеда кун даромадем. Албатта суханҳои табрикотиро мешунавем. Марҳамат. Ҳусейнҷон, мебахшед, ман агар дар ин самолёт ба бошум, самолётча мегӯм ки посадка кунем, ман ба бинам, Ҳусейна бинам. Ҳамин хел ман шумо нағз мебинам, лекин як қати маззам нест. Агар иру чапа шудум, уру чапа шудум, сар чапа меша агар хезум. Барои аввал ассалому алайкум, меҳмонон ва мезбонони гиромӣ. Иҷозат фармоед, шахсан аз номи худам Шавкатакамро ба ин рӯзи хурсандӣ, ба ин рӯзи зодрӯзашон аз таҳти дили кампирим, ҷавоним табрику муборакбод намуда, аввало ба Шавкатака саломатӣ, умри дароз, ризқи фароз металабам. Ман мехоҳам ки ҳамавақт янгамулоҷонум кати хуша пир шавам, пири ба давлат шавам. Илоҳим, дар ҳамин дунё чӣ хушбахтӣ, хушрӯӣ, зиндагӣ нағз ҳамин ҳамроҳи ҳамино бошад. Шумоҳо маям ҳам якотон омадагиҳотон ба хуш омадед даргоҳи додарусум Шавкадака ба. Вай, бо чӣ гум, вай, гапум як гала буд, хотир умромад, чуа ки Ҳусенҷон шарм доштум. Барои ҳавай раҳмати калон, Ҳусенҷон, биҷо боше, соғ саломат боше, мини халқ боше. Ман аз пушти шумо фахр мекунам ҳама вақт. Раҳмат, як қарсак мезанем барояшон, ташаккур мегӯем. Раҳматхола, ҳамеша бошед. Албатта боз суханҳои табрикотӣ бошад, мешунавем. Ассалому алайкум, меҳмонони киромӣ. Иҷозат фармоед, мана имрӯз ман шахсан аз номи худам ва аз номи аҳли оилам, аз номи хеши таборакон амакҷони азизамро бо ин рӯзи зодрӯзашон табрику муборакбод мегӯям. Амакҷон, илоҳим 120 сола шаванд, маждахола каде пир шаванд, хуша ҳузури набераю абериякошонат бинанд. Чӣ ният доред, ниятакотон барасе илоҳим. То тавонӣ дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун. Дӯст ояд, гарм дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум макун. Маждахола, шумоям зодрӯзтон ки табрику муборакбод мегӯям. Боз як бор хушапир шави амакинкати. Чӣ ният доред, ниятакотон барасе илоҳим. Хуш омаде ҳами якотон, соғ омаде, саломат. Инак бинандаҳои азиз, тамошобинони азизи мо, имрӯз мо дар хонаводаи Шавкадамак меҳмон шудем. Ин лаҳзаҳои хурсандиро, ҷашни зодрӯзи Шавкадамак Мавҷудахоларо ҳамроҳи шумоён ба ҳам дида ва албатта пешкаш кардаем. Бо мо бошед, албатта лайк зер кардану комментария гузоштанро ҳеҷ вақт аз хотир набароред, ки ҳар як гуфтаниҳои шумо барои мо муҳим аст ва худро эҳтиёт кунед. Дар паноҳи Худованди Карим бошед.